ассалому алайкум ва ҳама бародаро ва ҳама тамошобинони канали Мошин Савдо. Дӯстон, як бори дигар хуш омаден. имрӯза навборда 11 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳру ноҳияҳои кишвар. Нархҳои хуба, нархҳои дастрасан. Нархҳои имрӯза бародаро сар мешавад аз 11 000 сомон. Фақат бародар навбора то охира тамошо кун, лайкзора фаромӯш накун. Ва шахсоне ки меҳмонанд ҳатман обна шавен бародаро ва бародарое ки мошини фурӯшӣ замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳар чиз зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат бародаро, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мебурояд. имо WhatsApp ҳаст ҳамин рақамода мо дар равон кунед ва мо бошад дар навбари оянда пешкаши шахсони харидор мекунем. раҳмат барои лайкотон, барои дастгиротон. Зинда бошем бародаро. фикротон ҳатман дар зери видео дар комментария нависен ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Курси имрӯза марҳамат бародаро дар рӯи экрани шумо мебурояд. ҳама каса навбари имрӯзаро сар мекунем. рафтем. навбари имрӯзаро бародаро сар мекунем мо аз Toyota Fielder ки соли бароиш 2008 солай. кузов универсал, объем мотор боша 8 литрай, сӯзишворӣ боша бензин газай бародаро, коробкаш автоматай. мошина соҳибаш гуфта ягон камбудӣ надорад, гази евро 4 дорад, документош тамом шудагия, тайновкаш ҳам буд шудагия бародаро, фурӯхта мешавад. сум дар корай. мошина ин ҳол бародаро дар ноҳияи шаҳри Туз қарор дорад. 80 000 сомон бародаро соҳибаш нархгузорӣ кардаи мошина ки бо рубли имрӯза агар ҳисобаш кунем 487 000 рубли русӣ мешавад. харидори аниқ бошафтаи марҳамат занг занен, срочна сум дар корай, биёен ай пеш бо муомила мекунем, арзон мешавад. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. мошини навбатӣ ҳастад бародаро, Daewoo Matiz ки соли бароиш 2007 солай, объем мотор боша 0.8 литрай, сӯзишворӣ боша бензини холияй, коробкаш механикай. мошина бародаро соҳибаш гуфта дар ҳолати корӣ қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. срочна сум дар кора гуфта ба ин хотир мефурӯшум шавад. мошин камбудӣ надорад. айни ҳол мошин бародаро дар шаҳри Екатеринбург қарор дорад. 120 000 рубл нархгузорӣ карда шавад. харидор аниқ бошафта биёен ай пеш бо муомила мекунем, арзон мешавад. срочна фурӯшия. марҳамат шахсони харидор, метавонем барои маълумоти пураваниқтара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира худи бародар дарёфт кунед. WhatsApp имо ҳастай, метавонем ба тариқи WhatsApp имора муроҷиат кунед. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастад бародаро, Opel Astra F ки соли бароиш 95 солай, дар кузофи хетчбек, объем мотор боша 6 литр, сӯзишворӣ боша гази бензин, коробкаш механикай. мошина бародаро соҳибаш гуфта 1 сола ҳуҷҷат дорад, 4 баллони нав дорад, ходовиш ҳолаташ миёнай, фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нест. мошина ин ҳол дар ноҳияи восеъ қарор дорад. 25 000 сомон бародаро соҳибаш нархгузорӣ кардаи мошина ки бо рубли имрӯза агар ҳисобаш кунем 152 000 рубли русӣ мешавад. харидор аниқ бошафта марҳамат занг занем, биёен ай пеш бо муомила мекунем, арзон мешавад. барои маълумоти пураваниқтар дӯстон, марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. WhatsApp имо ҳастад ҳамин рақамҳо бародаро, метавонем ба тариқи WhatsApp имора муроҷиат кунем. эълони навбатӣ ҳастад бародаро, аспи фурӯшӣ. аспи бузияи 7 сола будай бародаро, дар ноҳияи Тимурмалик қишлоқи ҷорубухолда қарор дорад. чӣ хеле ки дар раст мебинем бародаро, фавран фурӯхта мешавад. гуфтаи сум дар курад 18 000 сомон бародаро аспа нархгузорӣ кардаи соҳибаш ки бо рубли имрӯза агар ҳисобаш кунем 109 000 рубли русӣ мешавад. харидор аниқ боша гуфта марҳамат занг занем, биёен ай пеш муомила мекунем, арзон мешавад. барои маълумоти пураваниқтар дӯстон, марҳамат рақамҳои соҳиби асп дар рӯи экрани шумо. мошини навбатӣ ҳастад бародаро, Opel Astra H ки соли бароиш 2006 солай, объем мотор боша 6 литр, сӯзишворӣ боша бензин, коробкаш механикай. мошина бародаро соҳибаш гуфта 4 электропакет дорад, дарунуш мебел, 4 баллони нави дига дорад. мошин камбудӣ надорад, фурӯхта мешавад. мошина ин ҳол бародаро дар ноҳияи шаҳри Туз қарор дорад. 60 000 сомон бародаро соҳибаш мошина нарх кардай ки бо рубли имрӯза агар ҳисобаш кунем 365 000 рубли русӣ мешавад. харидор аниқ бошафта марҳамат занг занен, биёен ай пеш муомила мекунем, бо арзон мешавад. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти пураваниқтара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед.
ваз 21099 соли барориши 2002 сол кузов седан абиё мотор боша бародаро 1.6 литра сӯзишворӣ боша гази бензин коробкаш механикай мошин моторош навай балонош нав тонировкаш то 4 январа ҳастай бародаро салонош 2114 кадаги ҳама ҷош созай мошин дар ҳолати хуб хулоса қарор дорад камбудӣ нест айни ҳол бародаро мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад 11000 сомон нархи гузориш кадай бародаро соҳибаш мошина ки бо рубли имрӯза агар ҳисобиш кунем 67000 рубли русӣ мешавад харидор айниқ бошафтай марҳамат занг занем биёнай пеш муомила мекунем бо арзон мешавад марҳамат бародарои мошинхар барои маълумоти пураваниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо WhatsApp имо ҳастай бародаро метавонед ба тариқи WhatsApp имора муроҷиат кунед мошини фурӯшии навбатӣ ҳастай бародаро Nissan Primera соли барориши 1998 сол абиё мотор боша 1.8 литра сӯзишворӣ боша гази бензин коробкаш механика мошина бародаро соҳибаш кудай документош бучидагия дига ҳама ҷош соатборин кор мекунад камбудӣ надорад фурӯхта мешавад маълумоти иловагӣ нест мошина ин ҳол дар ноҳияи дӯстӣ қарор дорад 20000 сомон бародаро соҳибаш мошина нархгузорӣ карда ки бо рубли имзогар ҳисобиш кунем 121000 рубли русӣ мешавад харидор аниқ бошафтай марҳамат занг занем биёнай пеш муомила мекунем бо арзон мешавад барои маълумоти пураваниқтар дӯстон марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо ҳамин рақамҳо дар бародаро WhatsApp ҳам ҳастай метавонед ба тариқи WhatsApp ҳам муроҷиат кунед Nissan Qashqal соли барориши 2008 сол абиё мотор бошад 2.0 литр сӯзишворӣ бошад бензинай коробкаш автомат мошин дар ҳолати хуб қарор дорад соҳибаш мега бародаро як даст гаштагаи мошин мотор коробкаи хадавой ҳамаш 100% хулоса мошина мешини фақат ҳайш мекунӣ камбудӣ нест фурӯхта мешавад мошин бародаро айни ҳол дар шаҳри душанбе 83000 сомон нархгузорӣ кардаи мошина соҳибаш ки бо рубли имзагар ҳисобиш кунем 56000 рубли русӣ мешавад харидор аниқ бошафтай марҳамат занг занем биёнай пеш муомила мекунем бо арзон мешавад барои маълумоти иловагӣ дӯстон марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо мошини навбатӣ ҳастай бародаро Daewoo Nex 2 соли барориши 1994 солай абиё мотор боша 1.6 литр кузов седан сӯзишворӣ боша бензини газай бародаро коробкаш механикай мошин дар ҳолати хуб қарор дорад хадавой мотор балону салон ҳама ҷош кутай 100% фақат мошин як краска мега тамом камбудӣ нест дига фурӯхта мешавад мошина ин ҳол дар шаҳри душанбе бародаро 14000 сомон нархгузорӣ кардаи соҳибаш мошина ки бо рубли имрӯза агар ҳисобиш кунем 85000 рубли русӣ мешавад харидор аниқ бошафтай марҳамат занг занем биёнай пеш муомила мекунем бо арзон мешавад марҳамат бародарои мошинхар барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо Mercedes-Benz E-Class соли барориши 2004 сол абиё мотор бошад 2.0 литр сӯзишворӣ бошад бензини газай коробкаш автоматай мошина бародаро соҳибаш кудай дар ҳолати хуб қарор дорад ҳуҷҷатҳош яксола ҳастай задагии умуман гуфтаи мошин надорад мошин нахаду фақат камбудиш коробкаш сем скорса намеғалтад дига ҳама ҷош созай фурӯхта мешавад маълумоти бештар нест бародаро мошина айни ҳол дар шаҳри ваҳдат қарор дорад 55000 сомон бародаро соҳибаш мошина нархгузорӣ кардаем ки бо рубли имрӯза агар ҳисобиш кунем 335000 рубли русӣ мешавад харидор аниқ бошафтай муомила мекунем бо арзон мешавад варианти алиширам ҳаст гуфтай вариантҳо дошта бошем пешниҳод кунед гапзанон мекунем барои маълумоти пураваниқтар дӯстон марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо Opel Astra F соли барориши 1996 сол кузови универсал абиё мотор боша 1.6 литр сӯзишворӣ боша бензини газ коробкаш механика мошина бародаро соҳибаш кудай гази бензин ҳардуш кор мекунад ҳуҷҷатҳои солонаш 3 моҳи дигаш ҳастай фурӯхта мешавад маълумоти бештар нест бародаро мошина ин ҳол дар шаҳри душанбе қарор дорад 25000 сомон бародаро соҳибаш мошина нархгузорӣ карда ки бо рубли имрӯза агар ҳисобиш кунем 152000 рубли русӣ мешавад харидор аниқ бошафтай марҳамат занг занем биёнай пеш муомила мекунем бо арзон мешавад барои маълумоти бештара ба даст овардан бародарои мошинхар ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин
дарёфт кунед. ва дӯстони азиз, чун ҳар вақта дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад. раҳмат ки наворро то охир тамошо кардем. Зинда бошед бародаро. дастгирии моро фаромӯш накунед. наворҳои нав ба нав мо ҳар чӣ зудтар пешкаши шумо мегардонем. то навори оянда дар ҳар ки ҷой бошед худтонро эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яки мо ва шумо бошад. хайр.